агар дар даврони собиқ иттиҳоди шӯравӣ филмҳои ба талаботи мардум ва ҷомеа ҷавобгӯ таҳия мешуданду бедуркунандаи завқи бинандаҳо буданд, пас ин рисолатро синамогарони замони соҳиб истиқлолии мамлакат низ бо як нерӯи қавӣ бардошт доранд. Дар воқеъ замони истиқлолият барои синамогарони тоҷик баҳри офаридани филмҳои гуногун жанри миллӣ имконияти васеъро фароҳам овард. Ҳамин аст ки таҳияи филмҳои баландмазмуни ватанӣ бо истифода аз техникаву дастгоҳҳои нави филмофарӣ кори гурӯҳҳои эҷодиро дар ин ҷода осон намуд. таҳияи филмҳои дорои мавзӯъу муҳтавои баланд дар замони имрӯз ҳунармандону коргардонҳои тоҷикро имкон дод, ки дар як қатор кинофестивалҳои байналмилалии ҷаҳон иштирок намоянд ва нуфузу мақоми синамои тоҷикро дар ҷаҳон баланд бардоранд. Хусусан барномаи рушди кинои тоҷик, ки дар даврони соҳиби истиқлолии ҷумҳурӣ қабул гардидаанд, баҳри офаридани филмҳои ҷолибу пурмуҳтаво ва омода кардани кадрҳои соҳибтаҷриба заминаи мусоид гузошт. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи кино махсусан таваҷҷӯҳи хоса равона карданд ва киноро соҳаи бисёр ҳам муассир ва фарогири фарҳанги мо шумориданд. Ин пеш аз ҳама гурӯҳҳои корӣ ва эҷодиро водор намуд, ки баҳри татбиқи барномаҳои рушди кинои тоҷик аз ҳарвақта дида бештар талош намоянд. Ба рӯи кор омадани чандин коргардонҳои касбӣ дар майдони кино, сатҳу сифати филмҳо дигар шуданд ва силсилаи филмҳои телевизионӣ ва ҳунарии зиёд таҳия гардиданд. Дар доираи барномаи кинои тоҷик, ки барои солҳои 2011-2015 қабул гардида буд, филмҳои рӯи пардаи синамо омаданд, ки бо мавзӯъ ва муҳтавои худ бинандаҳоро ҷалб мекард. Акнун қабули барномаи рушди кинои тоҷик барои солҳои 2018-2022, ки аз қабули он 2 сол сипарӣ шудааст. Дар ин давра филмҳои гуногун жанри миллӣ рӯи экрани синамо омаданд, ки дар кинофестивалҳои бо нуфузи ҷаҳонӣ иштирок карда синамои тоҷикро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ намуданд. Дар робита ба ин ҳукумати мамлакат барои беҳтар намудани сатҳу сифати филмҳо ва рақобатпазир дар бозори синамоӣ тамоми шароиту имкониятҳоро фароҳам овардааст. Метавон гуфт, ки барои рушди соҳаи мазкур мутахассисони ҳирфаӣ дар ҳама бахшҳо лозим аст. Инҷо метавон якчанд филмҳоеро ёдовар шуд, ки бо истифода аз шароити хуб ва техникаву дигар дастгоҳҳои нави филмофарӣ рӯи экрани синамо омаданд. Филмҳои Оинаи беҷило, Сафари ҳавоӣ, Муаллим, Доғ, Паймон, Сайёра ранг иваз мекунад, Фариштаи бебол, Рақси зиндагӣ, Автобус, Бункер ва чанди дигар хазинаи синамои миллиро бо мавзӯъу муҳтавояшон, ки ба рӯзгор, анъанаву ҳунарҳои мардумӣ алоқманд аст, боюрангӣ намуданд. Имрӯзҳо дар ин партав синамогарони тоҷик бо офаридаҳои худ боз ҳам ин ҷодаро рушд мебахшанд ва дар ин самт дар доираи барномаи рушди кинои тоҷик кӯшишу талош намуда истодаанд.